салом алейкум, мардими шарифи Тоҷикистон. имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст як ҷавоне ки аз ислом гап мезанад. ман Қори Фаррух дар назар дорам. Қори Фаррух, шумо маро душман ҳисоб мекунед, ну кори хато мекунед. ман душмани ягонтаи шумо нестам. просто ман нангу номус дорам. як саволе дорам. ҳусейн ашурро мешиносӣ? ба ном мухолиф. дар эфирош рӯи рост мардумам гуфтеста ки хутона бирен дар сентри Душанбе дар дига шаҳри ноёб битарк кунем. Қори Фаррух, агар аз худо битарсӣ, ба саволи мо ҷавоб бите. ин аз рӯи дини ислом ҳамин дуруст аст? дуюм савол. дар бораи Доиш, ИГИЛ, запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ назар дорӣ? 21 савол дорам. именно барои шумо, Қори Фаррух.